бахшида ба 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон нахуст субҳи барвақт сокинон ва муҳассилини муассисаҳои таҳсисоти миёнаи умумии тобеи ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор роҳпаймоӣ намуданд. роҳпаймоии мазкур бори дигар собит сохт ки сокинони ин гӯшаи кишвар ба рушду инкишофи тоҷикистони соҳибистиқлоламон боварӣ доранд ва дар ин самт бо нерӯи созандаи худ дар пешбурди ҷомеаи муосири тоҷик сам гузошта истоданд. баъдан дар чорабинии намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор ва дигар меҳмонон ба сухан баромада қайд намуданд ки боиси сарфарозист ки ҷашни 28-мин солгарди истиқлолияти давлатиро мардуми заҳматпешаву бо фарҳанги ин минтақа бо рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ истиқбол гирифта барои боз ҳам таҳким бахшидани пояҳои давлати ҷавонамон саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд. дар чорабинӣ аз тарафи ҷавонон ва хонандагони муассисаҳои таҳсисоти миёнаи умумӣ тобеи ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор намоиши ҳунарҳо, барномаҳои ҷолиб, саҳнаҳои диданӣ, суруду таронаҳои ватандӯстона намоиш дода шуд. ҳамчунин дар ин рӯз аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор дар деҳаи искич як маркази савдо, дар деҳаи нилум мағозаи хӯрокворӣ ва дар деҳаи арҷинак 4 симхонаи иловагӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. намояндагон зимни кушодашавии иншоот қайд намуданд ки амалӣ гардани чунин тадбирҳои созандаи ободкорона аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми шарафманди кишвар, хусусан соҳибкорони ватандӯсти мамлакат, ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро ҷиҳати самгузорӣ дар ободии маҳал ва муҳайё намудани шароити созгор баҳри ҳамватанон дастгирӣ менамоянд. бояд гуфт ки деҳаи арҷинак яке аз деҳаҳои дурдасти шаҳри ҳисор ба ҳисоб рафта аз марказ 40 километр дур дар доманакӯи хонақоҳи кӯҳӣ ҷойгир мебошад. 20 аҳолӣ дорад ва як мактаби ибтидоӣ ки шароити дарсӣ хуб набуд аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ симхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода шуд. кӯдакону наврасон зимни вохӯрӣ бо намояндагон хоҳиш намуданд ки мактаб аз ибтидоӣ ба асосӣ гузаронида шавад то ки онҳо барои давоми таҳсил ба деҳаҳои дурдасти дигар роҳҳои дарозро тай нанамоянд. ин пешниҳод аз ҷониби намояндагон қабул гарда қайд карда шуд ки рӯзҳои наздик ҳалли худро меёбад. бахшида ба ҷашни 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чунин корҳои ободониву созандагӣ ва чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ дар ҳамаи ҷамоату деҳоти шаҳри ҳисор идома дорад.